салом азизон, дар ибтидои боз як рӯзи нав ман Шале Гулхоҷа шуморо бо тозатарин хабари Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. Албатта баъд аз 2 соат дигар дар пахши мустақими барномаи хабари радиои Озодӣ, вале ҳоло мухтасар барои шумо мегӯям ки дар барномаи имрӯз чӣ дорем. Парлумони Тоҷикистон рафтани то 18-солаҳоро ба ҳама гуна марказҳои дилхушӣ баъди соати 6 бегоҳ манъ кард. Иҷрои ин талабот аз волидайни ин кӯдакон ва мактабҳо пурсида мешавад. Дар Арманистон эътирозгарон бинои ҳукуматро муҳосира карда намехоҳанд ки дар ин бино аввалин ҷаласа таҳти сарварии сарвазири ин кишвар ки дар гузашта президент буд баргузор шавад. Шӯрои уламои исломии Тоҷикистон ба баҳси муллои овозхони тоҷик дахолат кард. Қори Шамшод дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфта буд ки овозхониро дӯст медорад ва баъзе аз навъҳои овозхониро ҳаром намешуморад. Занони муттаҳам дар узвият дар гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ чӣ дар Ироқу Сурия ва чӣ дар Тоҷикистону Русия муҷозоти сангин мешаванд. Агар ҷонварон забон медоштанд, баста шудани ягона клиникаи бойторӣ дар Душанбе нигарониҳоро ба бор овардааст ва мутахассисон мегӯянд ин вазъият метавонад вазъи беҳдоштии ҷонварони хонагиро бадтар кунад. Албатта боз хабару гузоришҳои дигаре ҳам дорем ки дар сомонаи радиои Озодӣ ва дар Озодӣ видеоканали махсуси мо дар YouTube нашр шудааст ва ин ҳам як суҳбати вижа бо ҷавонзане ки ахиран аз Арабистони Саудӣ баргашт ва дар он ҷо зиндагии ғуломона доштааст. Фаромӯш накунед, баъд аз 2 соати дигар мо ҳамаи шуморо дар пахши мустақими барномаи хабарии радиои Озодӣ мунтазирем.